Нашри навбатии барномаи хабарии Радиои Озодӣ мустақиман пешниҳоди шумост. Имрӯз 26 апрел аст ва ман, Шаълои Гулхоҷа, ахбору гузоришҳои муҳимро муаррифӣ мекунам. Имрӯз дар барнома: Тоҷикистон барои бунёди нерӯгоҳи Роғун аз ду бонки байналмилалӣ кӯмак хост. Чархаи аввали нерӯгоҳ моҳи ноябри имсол ба кор медарояд. Русия эълон кард, ки ба зудӣ Сурия соҳиби системаи нави зидди мушакӣ мешавад, аммо чӣ нави системаро тақдим мекунад, ошкор накард. Замини ғалладона ба ҷои майдони футбол. Лӯлитаборони ноҳияи Восе мегӯянд, тавони таъсиси дастаи пурқувватро доранд, вале ҷо барои тамрин нест. Сумакӣ бозӣ мекунем, баъзе вақтҳо намемонанд, сур мекунанд, мегӯянд, ки ҷои шумо нест, шумо наем, бозӣ накунем. Хай, мо ҳам орзу ҳавас дорем. Дар ҳоле ки Тоҷикистон тасмим гирифтааст, чархаҳои аввали нерӯгоҳи Роғунро охири ҳамин сол фаъол кунад, талошҳои ҳукумат барои ҷалби сармояи зиёд ба хотири идомаи кор давом дорад. Баъди ба фурӯш гузоштани евробондҳо, Тоҷикистон аз чанд ниҳоди байналмилалӣ хоста, дар ин тарҳи барои кишвар муҳим саҳм бигиранд. Аз ҷумла як ҳайати Тоҷикистон дар мулоқоти ахири худ дар Вашингтон бо намояндагони бонкҳои ҷаҳонӣ аз тарҳи Роғун ба унвони барномаи ояндадор тавсиф карда, онҳоро ба ҳамкорӣ даъват намуданд. Мирзонаби Холиқзод дар ин бора бештар медонад. Мақомоти баландпояи Тоҷикистон аз ду муассисаи байналмилалии молӣ даъват ба амал оварданд, ки дар тарҳҳои гидроэнергетикии Тоҷикистон ва тарҳҳои муҳиму ҳаётии ин кишвар саҳм бигиранд. Намояндагони Бонки миллии Тоҷикистон дар як мулоқот дар Вашингтон аз намояндагони Бонки сармоягузории Аврупо дар мулоқот бо муовини раиси ин бонк Вазил Ҳудак даъват ба амал оварданд, ки дар тарҳҳои муҳими гидроэнергетикии Тоҷикистон саҳм бигирад. Бонки миллӣ рӯзи 25 апрел дар як баёнияи расмӣ гуфт, вазири молия Файзиддин Қаҳҳорзода ва раиси Бонки миллии Тоҷикистон Ҷамшед Нурмуҳаммадзода зимни вохӯрӣ бо Вазил Ҳудак изҳор доштанд, ки иқтидори гидроэнергетикии Тоҷикистон зиёд аст ва Роғун аҳамияти минтақавӣ дорад. Аз ин рӯ аз Бонки Аврупоии сармоягузорӣ даъват карданд, ки дар татбиқи ин лоиҳа ва лоиҳаҳои дигари сармоягузорӣ ширкат намояд. Аз ин пештар Ҷалолиддин Нуралиев, муовини аввали раиси Бонки миллӣ, ҳам дар мулоқот бо муовини раиси Бонки Аврупоии бозсозӣ ва рушд Юрген Ректоринг хостааст, ки дар ҷалби ин муассиса барои сармоягузорӣ дар Роғун мусоидат намояд. Ба гуфтаи Бонки миллӣ, Ҷалолиддин Нуралиев қайд кард, ки барои Тоҷикистон татбиқи лоиҳаҳои соҳаи гидроэнергетика дар афзалият қарор дорад. Ба қавли Бонки миллӣ, Ҷамолиддин Нуралиев барои ширкати Бонки Аврупоии бозсозӣ ва рушд дар татбиқи лоиҳаи Роғун ва таҳким бахшидани ҳамкорӣ дар ин самт даъват ба амал овардааст. Даъвати мақомоти баландпояи Тоҷикистон барои ҷалби сармояи муассисаҳои байналмилалӣ зоҳиран баёнгари он аст, давлат маблағи кофӣ барои идомаи сохтмон надорад ва мехоҳад қарзи бо имтиёз аз ин созмонҳо бигирад. Айни замон сохтмони Роғун аз ҳисоби пули евробондҳои Тоҷикистон идома дорад, ки кишвар ба маблағи 500 миллион доллар фурӯхтааст, аммо баҳраи ин қарзҳо калон аст ва мумкин аст, Тоҷикистон онро ба осонӣ пардохта натавонад. Давлати Тоҷикистон Роғунро тарҳи ҳаёту мамот барои кишвар номидааст ва мегӯяд, қарор аст ширкати итолиёвии Салини Имперҷило то охири имсол як аз турбинаҳои онро мавриди баҳрабардорӣ қарор бидиҳад ва истеҳсоли нерӯи барқ дар он шурӯъ шавад. Давлати Тоҷикистон чунин меҳисобад, ки баҳрабардории комил аз нерӯгоҳи барқии Роғун метавонад, ки ин кишвар бо нерӯи барқи кофӣ таъмин шавад ва ҳамчунин ба кишварҳои минтақа низ нерӯи барқ содир кунад. Мирзонаби Холиқзод, Радио Озодӣ, Душанбе. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Низомиёни Русия мегӯянд, ки ба зудӣ ба Сурия системаи нави зидди мушакӣ хоҳанд дод. Ин эълон 2 ҳафта баъд аз он садо медиҳад, ки Амрикову Бритониё ва Фаронса таъсисоти кимиёвии Сурияро бомбаборон карданд. Сергей Рудской рӯзи 25 апрел дар шаҳри Москав гуфт, Сурияро ба зудӣ бо системаи нави зидди мушакӣ таъмин мекунанд, вале нагуфт, ки ин система чӣ гуна хоҳад буд. Пештар аз ин матбуоти Русия хабар дод, ки Москав масъалаи фурӯхтани системаи пешрафтаи С-300-ро ба Сурия баррасӣ дорад. Кишварҳои ғарбӣ баъд аз он таъсисоти кимиёвии Сурияро мушакборон карданд, ки дар натиҷаи як ҳамлаи зоҳиран кимиёвӣ дар шаҳри Думо дар рӯзи 7 апрел 40 нафар кушта шуданд. Ғарб мегӯяд, ки ҳамла кори дасти ҳукумати Башор Асад буд. Русияву Сурия ин иддаоро рад мекунанд. Чанде пеш Русия аз Тоҷикистон даъват кард, ки дар Иттиҳодияи иқтисодии Авросиё ба ҳайси нозир ширкат кунад. Москав аз соли 2014, замони таъсиси ин созмон, Душанберо барои пайвастан ба он ташвиқ мекунад, дар ҳоле ки таҳлилгарон мегӯянд, бо пайвастани Тоҷикистон ба Иттиҳоди иқтисодии Авросиё кишвар фоидаи зиёди иқтисодӣ намегирад. Як санги бузурге дар тарозуи ворид шавам ё нашавами Тоҷикистон муҳоҷиронанд, ки аксарият ҷонибдори пайвастани кишвар ба ин созмон мебошанд. Бархе иқтисодшиносон мегӯянд, узвияти Тоҷикистон дар Иттиҳоди Авруосиё на танҳо ҳама мушкилоти муҳоҷирони кориро аз байн мебарад, балки даромади онҳоро ду баробар афзоиш медиҳад. Соли гузашта наздики 1 миллион тоҷик барои кор ба Русия рафта ва 2,5 миллиард доллар фиристоданд. Иқтисодшиносон фазои ягонаи иқтисодӣ ва ҷойҳои нави кориро ба унвони афзалиятҳое ном мебаранд, ки бо узвият дар Иттиҳоди Авруосиё фароҳам мешавад. Табъан, яке аз талаботҳои асосӣ ҳаракати озоди сармоя аст. Ин ба он маънист, ки соҳибкорони мо ба рақобати озод ҷалб мешаванд. Свободной конкуренции. Бо вуҷуди чунин дурнамо, Тоҷикистон барои ворид шудан ба ин иттиҳод саросема нест. Мақомот мегӯянд, таҷрибаи кишварҳои дигари узвро меомӯзанд, вале таҳлилгарони мустақил монеаи аслиро барои ворид шудан ба иттиҳод дар тиҷоратҳои бузурге мебинанд, ки ба ҳукуматдорон тааллуқ доранд. Таджикское предпринимательство. Тоҷирони тоҷике бо мансабдорони давлатӣ алоқаманд оё метавонанд рақобатпазир бошанд? Онҳо аз ин рақобат метарсанд. Он гоҳ рақобат озод хоҳад шуд. Дар ин ҳолат вазъи соҳибкороне, ки садҳо миллион долларашон тавассути рақобати озод ба даст наомадааст, дар вазъияти ногувор қарор хоҳанд гирифт. Они могут оказаться в плачевном состоянии. Сарфи назар аз баъзе бартариҳо, бархе аз коршиносон бар инанд, ки Тоҷикистон бояд шитоб накунад, бахусус бо шартҳое, ки Қирғизистону Арманистон узви ин созмон гаштаанд. Дар сурати ғайр Тоҷикистон ба як давлати дастнигар табдил меёбад. Вступление в экономические союзы подобного рода выгодно. Ҳамроҳшавӣ ба чунин иттиҳодияҳои иқтисодӣ дар он ҳолат муфид аст, ки агар бо шароити хуб ба он ворид шавед, вақте иқтисодиёти кишвари шумо наздик ва ё баробар бо давлатҳои дигари узв аст. Он вақт ба садои шумо гӯш медиҳанд ва шумо метавонед чизеро ҳал кунед. Ҳоло мо мебинем, ки бештариҳо дар Қирғизистон аз ин узвият розӣ нестанд, дар Қазоқистон низ ҳамин гуна. Чаро? Барои он ки назар ба дигар давлатҳои узв рушди камтар доранд. Которая вошла туда на тех основаниях, на которых она вошла. Аммо тарафдорону мухолифони вуруди Тоҷикистон ба Иттиҳоди Авруосиё мегӯянд, пайвастани кишвар ба иттиҳод танҳо кори вақт аст. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Дар Покистон афроди хуносо аз озору азияти зиёд шикоят мекунанд. Бо вуҷуди он ки қонунҳои ин кишвар расман табъизи хуносоҳоро манъ кардааст, аммо то ба ҳол ҳолатҳои зиёди қатли онҳо сабт шудааст. Акнун ин афрод танҳо умед ба ҳамҷинсонашон доранд ва барои ҳимоят аз ҳуқуқашон дар ҷомеа мубориза мебаранд. Тафсилот аз Тоҳири Сафар. Ҷоҳат аз ноҳияи Свати Покистон аст. Хуносост ва рақсро дӯст медорад. Баъд аз он ки оила аз ӯ рӯ гардонд, барои зиндагӣ ба Пешовар омад. Вақте толибон ба Свот омаданд ва авзоъ хароб шуд, аҳли оила ба ман таҳдид мекарданд, ки агар рафторамро тағйир надиҳам, ба толибон месупоранд. Дигар кори толибон хоҳад буд, ки маро зинда ба гур мекунанд ё оташ мезананд ё мекушанд. Ман сахт тарсидам, чун толибон ба мардум бисёр зулм мекарданд. Вақте ба Савобӣ омадам, афроди мисли худамро дидам, хушҳол шудам. Пеш аз омадан ба ин ҷо фикр мекардам, ягона инсони хуносо дар ҷаҳон ман ҳастам ва ин гуноҳ аст. Баъди мулоқот бо хуносоҳои дигар хушҳолу мутмаин шудам ва фаҳмидам, ки мисли ман инсонҳои дигар будаанд. Ҷоҳат бо ҳамҷинсони дигараш дар як хона иҷора менишинанд. Чун шанси бисёр ками ёфтани корҳои дигарро доранд, бо раққосагӣ дар тӯйҳову ҷашнҳои хусусӣ рӯз мегузаронанд. Барои пули бисёр кам мерақсем. Ҳатто ҳамин ҳам бисёр кам аст. Манбаи дурусту доимии даромад надорем. Барои иҷораи хона 25 ҳазор рупия, тақрибан 216 доллар медиҳем. Барои либосу ороиш ва дигар чизҳо низ пул лозим аст, ки ёфтанаш осон нест. Дигар афроди хуносо мисли Бобӣ, дӯсти Ҷоҳат, мегӯяд, азияту озори зиёде дидааст. Як шаб ба ҷашне рафтем. Вақте баргаштем, афроди мусаллаҳе хостанд пеши роҳи мошинамонро бигиранд, ба тирандозӣ шурӯъ карданд. Ба бисёре аз дӯстонам тир расид. Се нафар кушта ва ду нафар захмӣ шуданд. Танҳо ман осеб надидам. Афроди мусаллаҳ омада пул кофтанд, телефонҳояшонро гирифтанд, баъд маро таҷовуз карданд. Соли 2016 яке аз ҳомиёни ҳуқуқи хуносоҳо бо номи Алишаро куштанд. Қатли ӯ яке аз ҳамлаҳо ба хуносоҳо дар Покистон аст, ки дар чанд соли пеш афзоиш ёфтааст. Аз соли 2015 ба гуфтаи ҳомиёни ҳуқуқ дар Покистон 50 хуносоро куштаанд. Вале аломатҳое аз ҳаракатҳои мусбат барои ҳифзи ҳуқуқи хуносоҳо ба чашм мерасад. Моҳи март парлумони Покистон қонуни манъи табъизи хуносоҳоро қабул кард, ки иҷоза медиҳад ҷинсашонро худашон интихоб кунанд. Баъзе аз муллоҳо низ ба ҳимояти онҳо садо баланд карданд. Хуносоҳо ҳеҷ камӣ надоранд. Онҳо мисли марду занҳо махлуқи Худо ҳастанд. Ҷоҳату рафиқонаш барои қабул шудан дар ҷомеа муборизаи сахте дар пеш доранд. Ҳоло фақат дар ҷомеаи худашон дасти ҳамдигарро мегиранду мисли аҳли хонавода ҳастанд. Мо дар лаҳзаи шодиву мотам шарики ғами ҳамдигар ҳастем. Мо фақат якдигарро дорем, дигар ҳеҷ касро. Бармегардем ба Тоҷикистон. Ҷамъияти беш аз 300 нафарии масеҳиёнро дар ноҳияи Ёвон дузии салиб ва панҷараҳои қабристон ба ташвиш овардааст. Онҳо мегӯянд, сокинони маҳаллӣ ба хотири ҷамъоварии оҳанпора, ки ҳар килояш аз 1 то 5 сомонӣ қимат дорад, салибу панҷараҳои оҳаниро медузданд. Каюмарзият то мавзӯъро идома медиҳад. Масеҳиёни Хатлон мегӯянд, панҷараҳои атрофи қабрҳо ва салибҳои болои гури наздиконашонро мерабоянд. Айҷу бурдан, ай поён бурдан, айсу бурдан, я 50-60 бурдан. Дар ноҳияи Ёвон ду қабристони масеҳӣ вуҷуд дорад. Бобораҷаби 82сола онҳоро посбонӣ мекунад ва чанд дафъа аз ин ҷой дуздонро рондааст. Ин лавҳаи оҳаниро Бобораҷаб Норасидов аз дасти дуздон кашида гирифт, вале намедонад ба кадом гур тааллуқ дорад. Дар ноҳияи Ёвон 360 масеҳӣ зиндагӣ мекунанд. Онҳо аз валангор шудани гурҳо ба мақомот шикоят карданд ва интизори ҷавоби онҳоянд. Масеҳиён ба тадбирандешии милиса бовар доранд, чунки муроҷиатҳои қаблияшон натиҷа додааст. 2 года назад даже там 2 женщин поймали, которые, ну, чисто случайно поджог устроили националки. Поэтому местные власти у нас реагируют нормально. Бобораҷаб Норасидов ҳам корашро ҷиддӣ мегирад ва посбониро идома медиҳад, чун медонад, ки дуздон барои бурдани салиб бармегарданд. Ва ҷавонони лулӣ дар ноҳияи Восеъ 8 сол пеш дастаи футбол ташкил карданд. Акнун мехоҳанд мақомот заминеро барои бунёди майдони варзишӣ ба онҳо ҷудо намояд. Чуну чаро ин мавзӯъ дар гузориши навбатӣ. Таърихи футбол гувоҳ аст, ки аз ҳамин гуна майдонҳои нообод ситораҳое рушд кардаанд. Бачаҳои деҳаи Заркорон, ки лӯлӣ таборанд, дар тими худ якдигарро бо номи ситораҳои футбол садо мезананд. Бовар доранд, бо ин номҳо садо задани якдигар бозингаронро ба шӯр меорад. Защитникҳои хуб ҳам дорем, на капитан команда мо ба гуфтаи худ Серхио Рамос мегӯем. Дорем Марсело ворид напас, ним ҳимоятгарои беҳтарин дорем. Якчанд сол пеш сокинони деҳаи Заркорони ноҳияи Восеъ тими хоси лӯлиёнро бо номи Ҳоҷиён таъсис доданд ва ҳоло то 60 бозингар доранд. 3 команда дорем. Як командае ки мебинед ҳозир ҳамин бачаҳои калоноам бо баъди ё аюда бо майдатар бо аюда бо майда-майдао дорем. Он майдаошам бисёр нағз бозӣ мекунанд. Нияти таъсиси даста метавон гуфт ба талоши таъйини ҷойгоҳи қавмашон дар ҷомеа рабт мегирад. Лӯлиҳо эҳсоси танҳоӣ доранд ва мехоҳанд ҳузури онҳоро эҳсос кунанд. Ин чанд матолиби муҳиме буд, ки то ин лаҳза дар ихтиёр доштем. Хабару гузоришҳои бештар дар сомонаи озодӣ.орг, саҳифаи вижаи мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва Озодӣ видеои ютуб қобили дарёфт аст. Шакли комили ин гузорише, ки дар пешниҳоди шумо шуда буд, шумо метавонед дар вебсайти мо пайдо кунед. Ташаккур, ки моро ҳамроҳӣ мекунед. Барори кор ва Худо нигаҳдор.